соли нав омад, шоду ғазалхон, спорт, кай старти нав меброяд. тамошо кунед шербачаҳо то охира видеора. Я стартитон сар додам ки ютуб мекапа рафтем. Братои ма, шерои нар, дар старти нав шумо чира ждат доред? Не баҳри шумо ин сюрприз мешава, не ки видеора то охирша тамошо кунед. ин як намуд бозие ки ту роҳат мекунӣ шербачаҳо. рафтем. братои ма, шерои нар, лайкҳоро максимал набизанед. барои лайк, коммент ана дар телеграми ма подписатсия кардан шербачаҳо 500 000 рубл просто намхе падарка оши ҷонтон шава кадом меда ки соҳиб шид 10 нафар 50 000 рубли ай комментари ма буд мекунед шерои нар. ҳозира худаш коммента бинависен бародарои ҷон, лайкҳоро бимонед, роиш кунед. братои ма, шерои нар, ин бозие ки шумо дидестен дар ютуб гарени бад мешава. ба кадом хотир? ба хотире ки билеташ ганда камай, нархи билеташ нархи 1 кило пиёзай бо. призои ин бозира та агар ки фаҳмиданӣ бошӣ шернар, видеои мара то охирша тамошо ку, хали призора гӯш ку, роҳат ку шербача. Ба иқа количествои кам, ба иқа гуфти гап бародари азиз, приз уже невозможно. чизе ки ин ҳами бозида ҷамъ мешава, ҳамаш баҳри шумо ай бародарои ҷон, ҳаракат кунед. ҳозира худаш шанс дорӣ бидрои бигирӣ. тамом. бародарои азиз, шерои нар, бозира бераҳмш, на самом деле бозира бераҳмш. ба кадом хотир? ба он хотире ки любой одам да қулаяй. ҳозира худаш бидро бародарҷон, я салом бинавис дар номерои ватсапи мо бародари азиз, призора бубид талхат мекафа. оши ҷонтон шава. спорт ҳоли намардай, ҳамиҷадай. рафтем. ассалому алайкум бародарои азиз, подписчикои гиромӣ, ҳама каса созе хубе тинҷе бародарҷоно, зинда боше. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. старт бозии нав бародарои азиз, бозие ки бародарои ҷон гарени бадай бозӣ медонем чӣ халия. я вақто дар кӯдакӣ мехондем ку соли нав омад, старти мо сар шид, анаки сета камри гизалаи бад бародарҷоно. нигоҳ кунед, камри 6 севуним полни фул комплектация гарени бад. ай хидат мешава брати ма. дуюм камри 6 сеюним полни фул комплектация 2021 бародари азиз, и 2019 ай, и 2021, 2018 камри 6 дувуними полни фул комплектация шербачо. ҳамаш комплектацияи гарени бадан. анаки видеора то охирша тамошо кунед, роҳат кунед. барои чӣ? барое ки гарени билеташ даступ неай, гарени билети кам кати. ин бози главни количество дора шерои нар. хали роҳат кунед анаки. рафтем, як бор абзора тамошо. бародарҷоно, шербачаҳо,
бозии соли нави ай бародари азиз, бозии гаррини бадай, барои чӣ ман мошини бисёр намондам, бозии пештарамда мақсад 10 мошин буда, иҷада як бора 3 та ғалтидем бародари азиз. Ба хотире ки шербачаҳо ин бозира мо бояд максимально инам хали ҳаракат кунем, где-то 10-15 рӯз бояд мо полни буд кунем. Хай преспори мара медонем шероина, хали ҷош да. Ҳамин зади миёй мегири мерай брати ма. И хали ждат намекунӣ 1 ҳафта, 10 рӯз, 15 рӯз, 20 рӯз. Взезани миёй мегири мерай. Камри 6, камри 6, камри 6. Ба хотири чӣ камри 6 оли шумо савол метен, ба хотири чӣ ту камри 6 монди? Ба хотире ки бародари азиз, ҳами вес, ҳами айхидам сар карда то подписчикам ма медонам ки любители камрием. Шербачаҳо, баъри шумо ай камриҳое ки ну хали напанав. Бо як бори дига мегум тона бародари азиз, миёен мошинои мара проверка кунем бародари азиз, устоотон кати биёен бародарҷоно, хали мошина айма қабул кунед. Мошино состояни автосалон гарени бад. Ана ки бародари азиз, ана чӣ хеле ки гуфтем, нархи чипта да мегзарем. Нархи чипта чанд сум боша интересна и бози соли нави. Нархи чипта бародари азиз 350 рубл. Кадом нафарое ки ба аксия мегирен 3 билет 1000 рубл. Ай дохили Тоҷикистон ба Душанбе сити бигирем бародарои ҷон 45 сомон. Кадом нафаре ки 3 дона билет мегира 120 сомон мепартоин, 3 дона чипта мегирем. Ана галауни бародари азиз нигоҳ кунед. Общий дар ҳами бози общий количестве билеташ 35000 ровна ай бародарҷоно. Я та зиёд, я та кам намешава. Ровна 35000 дона билет дар ин ҳамин бозӣ. Призои плиш бародари азиз нигоҳ кунед. Призои плиш. Ана 3 дона камрира диден. Лобои намуд камри ҳастай. Камри 6 ай ҳамаш камриҳои напанаванд. 2018 ай ҳама камри чӣ ай? Довуними полни фулай бародари азиз, цветаш ширчоӣ мегӯянд дар Тоҷикистон. Бели перламут. Ана трёхкомпонентни гарени светаш гарени бадай. Мошинча мошинай. Инам хали миёй мегири мерай. Раҳмат нагуфти бародари азиз, ту метавонӣ инам хали бирои дар YouTube дар любой ҷо видео кунӣ ки бародари азиз мошинои ман мисурам. Ман як мошинои шуморо мемонам ки бо мегӯям бародарои ҷон, шумо и хали нагарден усто ба усто. Мошиное мегирен ки роҳат кунед. Камри 2018 2.5 полни фулуш. Камричаи сип сиёҳ бародари азиз, на самом деле видам дора, намудам дора. Баъд рестайлингай дидестен, ана 7.5 полни фул чай бародарои ҷон. Полни фул, максимальни комплектация. Ана 2021. Ани и камри 2019, дискои 19, дискои аҷоиб, сеқоша, дута сеқоша, яташ якоша. Сеқоша ирам свети сафеди бели перламут, ана дар Тоҷикистон свети ширчоӣ мегӯянд. Кадом нафарое ки бародари азиз бурд мекунен, ман бо шуморо мегӯям ки ай ман мошин мегирен, мусурка не, братои ман мошин. Ана нигоҳ кунем бародарои ҷон, ба хотире ки имрӯз старти бозӣ ай, кадом нафарое ки ин ҳами видеои мара мебинен, ба ҳамин видео ҳозир чипта мегирен, болои ҳар як мошин, болои вайшам ишам 150,000 рубли дига падарка. Кадом нафаре ки ин ҳами числои ана ай ҳамин рӯз то рӯзи сиюма хулоси гап билет мегирем бародарҷоно, болои капоти ҳар як мошин ана 150,000 рубли дига падарка бародари азиз. Оштон шава мумкин бирава ки 35,000 билет бародари азиз ба дастгирӣ ки боша 35,000 билет як ҳафта да буд шава, 2 рӯз да буд шава, 3 рӯз да буд шава, ҷош да бозиша мегзаронам. Алабад бародари азиз, кроми и сета камри конвертҳои пли. Нигоҳ кунед. Якта 500,000, 300,000, 200,000, ана 5 дона 100,000, 10 дона 50,000 бо 1 миллион рубли дига да конвертҳои пли бародарҷоно. 1 миллион рубли дига да бо конвертҳои пли. Хулоси гап 200 дона ровна конверти пли мешавад шероинар, 3 дона мошин, 203 дона приз, 35,000 дона ровна билет,
билет ама количествоша гуфтаистам ки 35000. Ин ранги бозиёи пештара 200-300 билет надора бародари азиз. 35000 билет ки я дастгирӣ кунем дар 3 рӯз бутиш мекунем иншоалло. ана ки шерои нар ҷои аҷоибаш дар расидем. тамошо кунем, гӯш кунем, ҳаловат барем. нигоҳ кунем бародари азиз, ина ҳамин рӯз ин ҳамин видеои мара дестен то 30 числора кадом нафаре ки 10 дона билет мегирен, ба 10 дона билет шумо любой мошина мезанен бародари азиз, любой мошина мезанен ба 10 дона билет. як iPhone 16 Pro Max оригинал 100% iPhone 16 XR Pixel не. болои ҳаме кадом нафари 10 билет дора, любой мошина ҳамҷа мезана, болои ҳамаш я iPhone 16 Pro Max оригинал шуморо падаркай. ҳаракат куне бигирӣ. номерои Сбербанк, WhatsApp, Тинькофф бародари азиз 39 354 10 10. Душанбе Сити 556 00 58 57. ин ҳамин рақамода муроҷиат кунем бародари азиз. дар WhatsApp ма як салом роӣ кунен, ҳамаи призои мо мераватона бародари азиз. ин хеле тамошо мекунен, ҳаловат мебарен. чӣ хеле ки гуфтум 200 дона бародари азиз. конвертои плей 3 дона мошин. бозира я намуди сар додам ки бародарҷоно ҳамаи шуморо маъқул шава. шитоби главни ин хеле тезиш бигирем, тез бигзаронем. чӣ гуфтем бародараҷон? лайкҳоро бизанен, ҳатман дастгириёро кунен. рафтем бародари азиз, полни видеоро тамошо мекунем.